салом мегӯем ба шумо мухлисон ва алоқамандони барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост намоиши навбатии алифбои роҳ. Бинандагони азиз, тавре ки огаҳ ҳастед, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва ҳар дастае ки хубтару бехато шартҳои барномаро иҷро кунанд, ғолиб дониста мешаванд. хубед, сараввал бо дастаҳо шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. хуб, марҳамат. Ман Шамсу Суфӣ, сардори дастаи пиёдагард. Офарин, марҳамат шумо. Ман Хайруллоев Рамзан. Офарин, марҳамат шумо. Ман Ҳабибова Усия. бениҳоят хуб, Усиябону, марҳамат шумо. Ман Буриев Фирдав. хуб, шумо. Ман Набиева Шаҳриноз. офарин бачаҳо. хуб, бинандагони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем, номи даста пиёдагард ва мегузарем ба дастаи дигар. Ман Одинаева Фарзона, сардори дастаи чароғак. марҳамат шумо. Ман Самадов Юқуб. хуб, Ман Назарова Аниса. Аниса бону, хуш омадед ба барномаи мо. Ман Яқубзода Иброҳим. хуб, шумо. Ман Ҷонмаҳмадова Нозия. офарин. хуб, мо бо ҳарду даста шинос шудем, номи дастаи дигар чароғак ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. бачаҳо, омода ҳастед то ин ки шарти аввали барномаро ман ба шумо гӯям? Бале. ин таркиб бошад, бо диққат маро гӯш кунед. хуб, тавре ки дида истодаед, дар рӯи анамин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст. вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчӣ бо дучарха саҳнаро давр зада, як қисми аломатро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарт ба шумо фаҳмост? бале. ин таркиб бошад, аз дастаи пиёдагард шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи пиёдагард марҳамат як нафар ба назди дучарха равед. дигари иштирокчиён шумо марҳамат ба назди тахтача равед. фирдавс, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3 рафтем. хуб, як қисми аломатро мегирем ва зуд ба назди дигари иштирокчиён мебарем. хуб, аллакай дастаи пиёдагард шарти аввали барномаро иҷро карда истоданд. баъд аз ба анҷом расидани шарт, ғолиб муайян мегардад. офарин бачаҳо. фирдавс, зудтар бошед, вақт рафта истодааст. агар хоҳед ки ғолиб оед, пас чусту чолокиро аз даст намедиҳем. қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. офарин дастаи пиёдагард. Фирдавс, офарин ба шумо. марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед.
шакални дастаи пиёдагард ба мо шаҳр дед шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? Якум аломат ин аломати аст ки дар ҳар ҷое ки ин аломат ҳаст, дар онҷо мо автобус троллейбусҳоро интизор меистем. Хуб, офарин. Аломати дуюм кадом аломат аст? Ин аломате аст ки ба дасти чап нишон медиҳад. Яъне аломати дуюм бошад, гардиш ба самти чапро нишон медиҳад. Ҳамин так? Бале. Офарин, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, дастаи пиёдагард шарти аввали барномаро дар муддати 2 дақиқа ба анҷом расонидан тавонистанд 2 аломатро ҳосил кунанд ва ба мо дуруст шаҳр диҳанд. мегузарем ба дастаи чароғак. дастаи чароғак, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед. омода шавед. дигар иштирокчиён шумо ба назди тахтача равед. иброҳим, омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. рафтем. хуб, бинандагони азиз, баъд аз ба анҷом расидани шарти аввали барнома пай мебарем ки кадом даста хубтару беҳтар бо аломатҳои роҳ шинос ҳастанд. آفرین. آفرین بچه ها. خوب بینندگان عزیز، طوری که خود شما شاهد گردیده، دسته چراغک شرط اولی برنامه رو در مدت 1 دقیقه و 40 ثانیه به انجام رسوندن. آفرین ابراهیم، مرحمت گذاشته در جای خود چینید. رفتن میبینیم که دسته چراغک کدام علامت‌های راه رو حاصل کردن. خوب دسته چراغک کنی به ما شاهد شما کدام علامت‌های راه رو حاصل کرده؟ 2 علامت رو. خوب کدام علامت‌ها؟ علامت یکم علامت گذرگاه زیرزمینی. یعنی در هر جایی که این علامت است ما میتوانیم از راه زیرزمینی راه رو گذریم کنیم. خوب علامت دوم کدام علامت است؟ علامت دوم علامت توقف من است. آفرین، مرحمت گذاشته در جاهای خود چینید. تماشابینان عزیز، طوری که خود شما شاهد گردید، دسته چراغک شرط اولی برنامه رو در مدت 1 دقیقه و 40 ثانیه به انجام رساندند و توانستند 2 علامت را حاصل کنند و به ما درست شرح دهند. بار دیگر یادآور می‌شویم که شرط اولی برنامه را دسته پیاده‌گر در مدت 2 دقیقه و دسته چراغک باشد در مدت 1 دقیقه و 40 ثانیه به انجام رساندند. از این رو به دسته چراغک 5 خال و به دسته پیاده‌گرد باشد 4 خال سپرده می شود. آفرین. خوب، رسیدیم به شرط دوم برنامه. بچه ها، در شرط دوم من به شما 10 تا سوال پیشنهاد میکنم. برای هر یک جواب شما صاحب 1 خالی میگردید. دسته ای که با سوال ها زودتر و به خطا جواب میگرداند غالب دانسته می شود. آماده هستید تا اینکه من سوال ها رو به شما پیشنهاد نمایم؟ بله. این ترکیب باشد، با دقت گوش میکنیم. سوال اول رو من میخونم و شما باشید جواب میگردونید. سوال اول چنین است:
ҳангоми аз автобус ё троллейбус фаромадан мо бояд кадом қоидаҳорориоя намоем? хуб, аввалин шуда дастаи чароғак даст бардошт. Марҳамат. мусофирҳо фароянд, баъд мо метавонем ба автобус дароем. Агар ки дар дохили автобус бошем чӣ? бояд ба калонҳо ҷой диҳем. офарин. хуб, саволи дуюм. дар назди муассисаҳои нигоҳубини кӯдакон кадом аломат бояд гузошта шавад? хуб, марҳамат дастаи пиёдагард. Марҳамат. аломати оҳиста кӯдакон. офарин, яъне бояд дар муассисаҳое ки дар он ҷо нигоҳубини кӯдакон аст, бояд аломати оҳиста кӯдакон бошад. хуб, саволи сеюм. аломатҳои манъкунанда чӣ гуна шакл ва ранг доранд? марҳамат дастаи чароғак. ранги сурх, сафед ва даврашакл мебошанд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи чорум. аз куҷо роҳро убур кардан мумкин аст? дастаи пиёдагард. аз ҷое ки роҳи зеризаминӣ аст ва пиёдагард аз ҷо мо метавонем бигузарем. яъне мо аз гузаргоҳи зеризаминӣ ё роҳи пиёдагард роҳро гузашта метавонем, ҳамтар? офарин бачаҳо. хуб, мегузарем ба саволи панҷум. қисми кӯчае ки дар он мошинҳо ҳаракат мекунанд чӣ номида мешавад? марҳамат, шумо. роҳи мошингард меноманд. бале, дуруст гуфтед. хуб, саволи шашум. ҳаракатро дар роҳ кадом воситаҳои техникии идоракунӣ ба танзим медароранд? марҳамат дастаи чароғак. аломатҳои роҳ ва чароғак. офарин, яъне ҳаракати нақлиётҳоро аломатҳои роҳ ва чароғак ба танзим медарорад. хуб, саволи дигар. кадом ранги чароғак фармони ба ҳаракат омода шаведро ишора мекунад? марҳамат, шумо. дастаи чароғак. ранги зард. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи дигар. масофаи аз лаҳзаи пахш кардани педали тормоз то пурра қатъ шудани гардишро чӣ меноманд? марҳамат дастаи чароғак. масофаи тормози мошин. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, чӣ тавр метавон фаҳмид ки мошин ба тарафи чап гаштанист ё ба рост? марҳамат, шумо. аз чароғакҳои пушти мошин пай мебарем ки аз пас тарафи чап ё рост мегардад. офарин, яъне аз чароғакҳои пушти мошин мо пай мебарем ки мошин ба кадом тараф гаштан мехоҳад. хуб, бачаҳо, саволи охиронро ман мехонам. чусту чолокиро аз даст намедиҳем, ба саволи охирон ҷавоб мегардонем. саволи даҳум. дар кадом мавқеи назоратчии ҳаракат аз роҳ гузаштан манъ аст? марҳамат дастаи пиёдагард. агар назоратчӣ пушташ ба тарафи мо бошад гузаштан манъ аст. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, дар ин бахш ҳарду даста фаъол буданд ва ҳарду даста тавонистанд ба 5 саволӣ ҷавоби дуруст гардонанд. яъне дар ин шарт дӯстӣ ғалаба кард. ҳам ба дастаи пиёдагард ва ҳам ба дастаи чароғак 5 холӣ супорида мешавад. офарин ба ҳарду даста. бачаҳо, дар шарти сеюми барнома мо зудҳаракатӣ ва албатта бодиқатии шуморо месанҷем. супориш чунин аст: шумо бояд бо дучарха саҳнаро давр занед, вале ба ҳар як аломате ки дар ин ҷо гузошта шудааст аҳамият диҳед ва танҳо аз рӯи онҳо амал кунед. шарти сеюм ба шумо фаҳмост? бале! ин тавр ки бошад, аз дастаи чароғак шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи пиёдагард марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода шавед ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. хуб, 1, 2, 3 рафтем. чароғак сурх аст. роҳро идома медиҳем. аломати гардиш, чароғак сабз аст. офарин! тамошобинони азиз, шарти сеюми барномаро Фирдавс дар муддати 30 сония ба анҷом расонид.
آفرین فردوس، مرحمت گذاشته در جای خود چینید و میگذاریم به دسته چروغک. از دسته چروغک مرحمت به نزد دوچرخه روید، آماده شوید و با حساب 3 شروع میکنیم. 1 2 3 رفتیم. چروغک سبز است. علامت گردش. چروغک سرخ است. راه رو ادامه میدهیم. آفرین. خوب تماشابینان عزیز، از دسته چروغک باشد ابراهیم شرط سوم برنامه رو در مدت 25 ثانیه به انجام رسانید. آفرین ابراهیم، مرحمت گذاشته در جای خود چینید. بینندگان گرامی، طوری که خود شما مشاهده نمودید، شرط سوم برنامه رو دسته پیاده‌گر در مدت 30 ثانیه و دسته چروغک باشد در مدت 25 ثانیه به انجام رسانیدن. از این رو به دسته چروغک 5 خال و به دسته پیاده‌گرد باشد 4 خال سپرده می شود. آفرین. بعد از به انجام رسیدن 3 شرط برنامه، دسته پیاده‌گرد صاحب 13 خال و دسته چروغک باشد صاحب 15 خال گردند. یعنی در این برنامه غالبیت نصیب دسته چروغک گردید. آفرین به دسته چروغک. خوب دسته پیاده‌گرد رو افتادن نمی‌شویم، چون که برنامه های ما ادامه دارند. شما می توانید آماده شوید و در برنامه های منبع ما آماده اشتراک کنید و غالب برنامه گردید. بینندگان عزیز، اینجا نشر نوبتی برنامه الفبای راه به انجام می رسد. تا برنامه های آینده، خیر.